Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали Шоха TJ. Ирӯз мавзӯи мо дар бораи чӣ хел дар PlayStation 3 аккаунт мекушоем ва регистрация мекунем. Ай Play Market бози скачать мекунем ва YouTube мекушоем. Марҳамат, дӯстон, тамошо кунед ва лайк, подписаться фаромӯш накунед. Мекушоем новый пользователь, медураем регистрация, интизор мешавем, создать новый учётный запись. Странаша Россия мемонем, дата рожденияша мақсад иша туғри агар бимонем, мақсад дафъаи дига яке фаромӯш кардем, аями дата рождения метавонем ки исправить кунем. Барои ҳамин дата рождения хата туғри мон бо хуб мешавад. Продолжать мекунем. Условия обслуживания PlayStation. Тара мерем, принять мекунем. Принять. Баъдан идентификационный вход метод. Ба мо чӣ дар кор? Аккаунт, яъне ки почта, почтаи дар коре ки дар телефонтон пайваст карда бошад, ки дар ӯ почтаи шумо як код меравад, шумо бояд ӯро подтвердить кунед. Мезанем ам почтамона, почтае ки дар телефон сохранить дорем, почтаонро мезанем, ягон парол придумать мекунем, паролам мезанем, повторение парола мезанем, сохранить пароль и продолжать. Сетевой идентификатор. Як барои худмон як ник придумать мекунем, барои бозии онлайн аст, барои ҳамон. Ном, фамилия. Фарқ надорад, номи фамилияи худта менависед, чизе ки худта ном бошад, метавонем инҷоша пур кунем. Далее мерем, ана чизе ки дар кор аст, ай ҳамада дар кор ба мо инами кода, инами кода ҳатман бизанем, ки бе код намешавад. Инам хеле пар мекунем, анами код почтовый индекс ҳамро мезанем. Баъдан да я хочу, да я хочу принимать мекунем. Полный суммаро мебинем ай сари нав. Чизе ки задаем, нам почтовый индекс ам 1973 73 дар кори подтвердить мекунем. Поздравляем, учётный запись создан успешно. Баъдан да мекунем ё ин ки нет мекунем, иш важно нест, нет, спасибо. Ана открыть Play Market. Бо вход в сеть. Вход в сеть мекунем. Дар инҷа ба мо мегӯяд ки отправить сообщение. Медроем дар телефонмон. Дар телефон медроем, почтамонда медроем. Ина ай PlayStation ба мо сообщение омад. Подтвердить мекунем. Каме местем дар даруни сайти PlayStation 3 медроя. Ваш адрес электронной почты успешно подтвержден. Тамом, регистрацияи мо ба охир расид, бародарони азиз, ва входи в сеть мекунем. Каме интизор мешавем. Сохранение парол мемонем, мақсад ин бора напурсам. Ина. Дар инҷа метавонем мо бозӣ скачать кунем, программа скачать кунем. Программа YouTube дора, бо якчанд программаҳои дигар дорад. Ана бозиҳо, бозиҳои бо тарзи демо версия метавонем скачать кунем. Мақсад, полный версия нестана, нимастан, якчанд бозӣ ҳаст. Дигараш пулакӣ аст, версияи платный. Мақсад, мешавад, ки бо взлом, взломать мекунем PlayStation 3-ра. Оставили я метод, бо як видеои дига мекунам барои шумо, баъд пешкаштон мекунем. Медурем игры, ина бозиҳо мебуроянд. Ин бозиҳо ҳамашон пулакиянд. Барои ин бозиро скачать кардан ту бояд ки, мақсад, обуна шавӣ 2,5 ҳазори Русия бо карта. Баъд ҳар як бозӣ бо 1,5 ҳазор, 2,5 ҳазори дига, мақсад, яксолаанд. Хулоса, намешавад, дар региони худмон Тоҷикистонда туғрӣ намегирад. Барои ин бозиҳоро кардан бояд мо чӣ кунем? Взломать кунем. Ана акнун мо дромем бесплатная версия, демо версия нера скачать мекунем, интизор мешавем, скачать мешавад. Ин файл 4 гига аст, 4 гигабит. Вақти скачать шид, медроем бозӣ. Инам хеле, бародарони азиз, вақте ки регистрация кардем, баъд ютуби мо метавонад кор дабудрояд. Метавонем, ки ютуба дар телевизор калон тамошо кунем бо ёрии Wi-Fi. Через телефонам метавонем точка доступ бутем, Wi-Fi бутем. Намёз ба Wi-Fi телефони ма кор кардаиста. Метавонем ина видео тамошо кунем. Оли видеои навбатида чӣ хел дар YouTube пайваст кардани канали худмона барои шумо нишон медиҳам дар PlayStation 3. Боқӣ сарбаланд бошед, бародарони азиз. Подписаться, лайка фаромӯш накунед. Видеои оянда олияй пеш. En la inhóspita África salvaje existe una norma suprema.